Травмаи безеби Андре Гомеш балатели бо голи худ даҳони мухлисони дашнокунандаро маҳкам кард. Ибрагимович метавонад ба Милан гузарад. Ин ва дигар хабарҳо дар видеои имрӯза. Пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки ин видео бо ёрии Adin.XBet сохта шудааст. дӯстони мо аз Adin.XBet коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногунро пешниҳод мекунанд. Даро регистратсия кун ва соҳиби бонус шав. ссылкаи бозиро ман дар таги комментарияи ин видео мемонам. Даромади гап бонусо бо промокоди TAJFUT Adin.XBet барои одамони нав то 6500 рубл бонус медиҳад. имкониятро аз даст надиҳед. Тоттенхем бо Эвертон мусовӣ кард бо ҳисоби 1-1 дар 11-ум тури Премьер-лигаи Англия. Дар ин бозӣ позашиники Эвертон Андре Гомеш травмаи даҳшатона гирифт. Бозингари португалӣ дар вақти рӯ ба рӯ шудан бо Сержи Орие ва Сонхомин пояшро шикаст. Гомесро аз майдон бо насилка бурданд. Ӯ то охири сезона ба майдон намебарояд. Кай ӯ соз мешавад, ҳоло маълум нест. Барои ин ҳодиса бозингари кореягӣ корди сурх гирифт. Дар ин бора Дели Али комментария дод. Ман намехостам нигоҳ кунам ки бо Гомеш чӣ рух дод, аммо хони онам ки тезтарак соз шавад. Сон дар айни ҳол рӯ афтода ва дар чашмонаш пури об аст. Ин гунаҳи ӯ нест. Сон хело одами хуб аст. Ӯ ҳатто сарашро бардошта наметавонад, танҳо гиря мекунаду халос, гуфт ползашиники Тоттенхем. Дар бозии чемпионати Италия байни Брешия ва Верона бозингари асосии майдон нигоҳ накарда ба мағлубияти дастааш Марио Балотелли шуд. Форвард аз сабаби дашномаҳои наҷотпарастӣ мехост майдонро тарк кунад. Бозӣ 4 дақиқа дошта шуд. Довар бошад ба мухлисони Верона гуфт ки онҳо дашнокуниашонро баҳс кунанд. Онҳо ба ин нигоҳ накарда боз чанд бори дигар Балотеллиро дашном карданд. қасди ҳамлагар дар ҳақиқатан аҷоиб буд. Дар дақиқаи 80 Балотелли ба дарвозаи Верона голи беҳтарин зад, лекин дар маҷмӯъ Брешия мағлуб шуд бо ҳисоби 2-1. ҳамлагари Лос-Анҷелес Гелакси метавонад ба Милан баргардад. Дар ин бора хабар медиҳад Марка. Чӣ хеле хабар аст ин вариант хуб мебошад барои бозингари 38-солаи шведӣ, ки на чанд рӯз пеш ӯ видео карда гуфта буд ки ба Испания бармегардад. Ибрагимович дар Милан аз соли 2010 то соли 2012 ҳунарнамоӣ кардааст. Дар дастаи расонириҳо ӯ 85 бозӣ гузаронда 56 гол задааст. Дар ин сон Ибрагимович дар 31 бозӣ иштирок намуда 31 голу 8 паси головар додааст. Шартномаи ӯ то охири сол мебошад. Бародари ҷун лайк кун агар хоҳӣ ки Ибрагимович ба Аврупо баргардад. Тренери асосии Бовария Нико Ковач дастаашро тарк кард. Дастаи Мюнхенӣ расман аз қатъи шартнома бо розигии ҳар ду тараф эълон кард. Рӯз шанбе дар 2-ум тури Бундеслига Бовария дар Айнтрахт бо ҳисоби 5-1 мағлуб шуд. Ҳозир дастаи Мюнхенӣ дар ҷадвали холҳо дар 4-ум ҷо қарор дорад бо 18 холашон. Пешакӣ хабар буд ки Бовария мехоҳад ба тренери Массимиано Аллегриро даъват кунад. Ковач ба дастаи Мюнхенӣ тобистони соли 2018 омада буд. Бо роҳбарии ӯ Бовария ғолиби Бундеслига, Кубок ва Суперкубоки Германия шудааст. Жозе Маурино бо директори варзишии Арсенал вохӯрд. Хабар медиҳад Daily Mail. Ба гуфтаи бино дастаи лондонӣ аз тренери худ Уна Эмери розӣ нест ва рафтори ӯ бо футболбозон рӯз то рӯз бад шуда истодааст. Дигар ба мутахассиси испанӣ боварӣ надорам ва ба ӯ минимум 2 бозӣ медиҳанд то вазъияти дастаро иваз кунад. Арсенал мехоҳад як тренере ёбад ки бо Премьер-лигаи Англия шинос бошад ва тренери номдоре бошад ки идеяҳои худро ба даста расонад. Ба Жозе Маурино бошад варианти беҳтарин аст. Ба ғайр аз ин Маурино бо забони англисӣ хуб суҳбат мекунад ва бо футболбозон бошад бе мушкилӣ гап мезанад. дӯстон, ба ҳамин тамом. Дар канали Фут бародарон обуна шав ва ҳатман ба зангулача зер кун ки якумин шуда аз хабарҳои нави футбол бохабар бошӣ. Бо шумо буд Муҳаммад Гайруф. Хай, дар паноҳи Аллоҳ.